Салом алайкум, дӯстон. Ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ хел аз рӯи экран видео снимать карданро. Барои ин ба Play Market медароем. Баъд дар строкаи поиск Ду Рекордер менависем. Баъд приложениеро установить мекунем. Онро мекушоем. Видео в Wi-Fi передача, изменить изображение, комбинированное изображение. Ва дар инҷо настройка аст. Ин расширение видео 720p Full HD, 1800 Full HD. Ва ман 720p вақта мемонам. Качество видео автоматически рекомендовать карда мешавад. Баъд боз як запись звук, агар кушта бошад, онро гирён мекунем. Шуд. Дар инҷо запись дорад, ҳамонро пахш кунем, агар видео аз рӯи экран снимать мешавад. Ссылкаи ин программа дар описании видео мебошад. Хайр, дӯстон, дар канал подписаться кунед ва